дар исҳор да адреса гирифтем умемоем дар байни як кӯҳ мондем рост гап раҳора бинем дигар уси мошин намерам мошини ман махсус пастай ба ҳамин хотир ҳаминҷа даемози пиёда мерем ак то хонаи муаппара. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва ахбарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, моҳи шариф Рамазон ба ҳаматон муборак бошад. Мора гуфтам ба ҳисора биен, мо ҳисор гузаштем як деҳаи умеем ки бо вақти дар инҷа рай райгоҳ мол дига ҳеҷ ка нест. Хай nei хона шонай ина хонаи нестагишон ҳаминҷа дай дар боло як кӯҳай биен оз хона мебинем болораншон потолокагир ей хона шонай ҳаминҷа зиндаги мекунӣ на инаиш хай ошхонау дигар шонай. дӯстони азиз, бозам як бор дига салому алайкум. Ба яке аз модарони дар ҳақиқат ниёзмандана инро мегӯям, чунки ҷои маконе ки инҳоро мебинед дар ҳақиқат инсона агар раҳмаш бия як сомонам бошад дар катая мегзаронанд. ин кас модаршон мешавад. модар чӣ гуфтанед шумо? салому алайкум. касоне ки мебая мешунавад гӯш мекунам мебинам ҳай дастгирӣ кунад ҳамин духтара шароитиш тамом вазбина. ман худам як ё ки шароити вазбин зиндагӣ мекунам, моли мардума нигоҳ мекунам, зиндагӣ пеш мебарам. як сол пеш ё ки тӯй кардем ба фарзандмона хонадор кардем, ай банк пул гирифтаг тӯй кардагӣ моли пули банк ма ай мола нигоҳ мекунам, ҷамъ мекунам мебарам, пули банк месупорам. шароит надорам ки духтара як ҷо ҷо кунам. чанд фарзанд дорӣ апа? 3 фарзанд дорам, бо ҳозир ҳомила дорам. 3 фарзанд доранд, ҳозир бо ҳомила доранд. қатъи модараш дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунанд. зане ки эҳтиёҷманд моро даъват кардан ҳамин кас мебошад бо 3 фарзандаш бо як тай дига ҳомиладора бигем, агар айбам нашавад ҳомиладорам ҳастам. шавҳараш парфтагӣ рафтагӣ ай. хулоса гап хеле гап зад апаҷон аввал сарки то охира хушрӯтар фаҳмонем ки мардум фаҳманд. ассалому алайкум ба ҳамаи мардуми мусулмон, ба ҳамаи мардуми муҳоҷирон, ба тамоми мардуме ки маро мебинад ва мешунавад. ман як зани танҳо модари 3 фарзанд мебошам ки тӯли чанд сол аст ман зиндагии хуб надорам. ман аз якум вақт ба 2 фарзанд ҷудо шуда аз байн чанд сол гузашта падарам духтарам гирифтага 5 сол меша, 4 сол буд на 5 сол шад. амид гӯё ки занам дарманда касала гуфта гирифт. вақте ки гирифт дига мисол зуруф нарасид, нигоҳбинӣ ҳавол карда натонист. фақат никоҳаш будум на ки катим набуд, ами расиядам буд. гӯё ки чӣ ман дар квартираҳо зиндагӣ мекардам. вақте ки мана пешаш файрод кард рафтем бо ҳами фарзандом ба хотире ки мисол биё хонао дар кунем гуфта файрод кард рафтам. байни 2 моҳ истод кати мо 3 моҳ дахест омад занам касалай гуфта дар болои занг гирифтага. баъди вай дигар занг назад, суроғ накард, телефоноша кӯш партофт ва чанд қапас гуфт ки ман дигар зиндагӣ намекунам, зурум намерасам, ман худам шароитам вазбина. моям вақте ки 3 моҳа пули квартира додагӣ набудам, ман шароитам вазбин буд, дигар кор кардан натонистам, саломатиам хуб набуд. одамое шуданд ки дастгирӣ карданд ки биё видео карда партем бинам мардум мисол кӯмак кунанд. вақте мо видео кардем мисол мардуми муҳоҷир худованд ай ҳамашон розӣ боша, хеле мая кӯмак карданд. ай қарзи квартира, ай қарзи банк, ай ҳамаш биё мая озод карда халос кардану мая дар тоҷикистон ай пули билети хучон як одами саховатманд мисол мая дастгирӣ кард, гирифт билет ай пули худаш роӣ кард. кати кӯдаком омадагиам ина баъди омадан ирӯз 3 рӯза омадагима ман ҷо надорам. 2 хона дорем дар уҷо, як веранча ки вай намеша ягон гар имконият надорад. хона дар уча мешина мисол ишда келин мон шароитиам вазбина. гоҳ моли мардума нигоҳ карда зиндагӣ пеш мебарам. ман ҳозир аста кати кӯдаком нам газхона да зиндагӣ дорам. чӣ талаб мекунанд мардуми муҳоҷир ё ин ки аз тамоми мардуме ки саховатманд хо дар тоҷикистон бошад хо берун аз тоҷикистон чӣ эҳтиёҷ дорӣ амора гап зан апаҷон? ман ҳамаи мардум дар куҷое ҳастанд агар мая мебинанд
ویدیوی کیازی توسط میشنوم از همش احترامونه خواهش میکنم که از برای الله به خاطر فرزندان به خاطر که من بسیار در عذاب هستم من دستگیری کنم من صاحب یک خانه شوم. فرق نداره ایسار باشد دوشنبه باشد کجای باشد خانه مقصد ختم باشد خانه خودمون باشه ها کجای هم که باشه من یک سرپناه خودم باشه. من تا حالم قدر 30 سال 20 سال صاحبم که فرزند شدم روز من خانه و داری عبور دیدگی نیستم بخت فقط عذاب در بدری روزی به دیدگی نیستم میخوام این بدش کتی کودکام خوش خورسندانه در خانه خودمون زندگی کنه. شما کارت از بانک هم داره کارت اسقاط هم داره. کارت اسقاط به کدوم نمیره؟ هم به همین نمیره. همین نمره خطی هر کارتوش همه مونه 002 02 75 26 کارتای سبربانکش بیا بوشه بیار این کارتای بانکی اسقاطش رقمش با نام فامیل اختانه به نام تلفنه و به نام فامیل اختانه نظر و شهلا این هم خیلی دوستان عزیز این هم اینجا در مکانشون زندگیشون باقی در پناه الله باشه.